ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Гурӯҳи эҷодӣ мо ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе омад то аз омодагии дастаи Истиқлоли Душанбе чемпиони Тоҷикистон ба шумо ҳарф занем. Зеро рӯзи 17 сентябр маҳз дар ҳамин варзишгоҳ дастаи Истиқлоли Душанбе бо дастаи Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб қувва меозмояд. Аммо имрӯз барномаи мо дар эфир аст ва имрӯз дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми Мердека дар Малайзия бо дастаи мунтахаби Лубнон кӯри анҷом дод. Биёед сараввал ба дастаи мунтахаби асосии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ мекунем ва баъдан мегузарем ба Истиқлол. бозии байни дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ва Лубнон бо ғалабаи лубнониҳо бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. дар ин рӯз сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Гела Шекиладзе ин бозигаронро ба майдон овард. Дарвозабон Далерҷон Баротов, дар хати мудофиа Зоир Ҷорабоев, Меҳрубон Каримов, Манучер Сафаров ва Аҳтам Назаров, дар хати миёна Ҷовидон Хушвақтов, Парвизҷон Умарбоев, Хусрав Тоиров, Алишер Шукуров ва ҳамчунин Фатҳулло Олимзода бозӣ карданд. дар хати пеш бошад танҳо Шаҳром Самиев ҳузур дошт. бозии футболбозони мо он қадар агар гӯем ки тезтун буду хуб гузашт, инҷо хато хоҳем кард, зеро бозӣ тақрибан баробар буд, аммо дар бисёр ҳолатҳо футболбозони дастаи Лубнон аз бозигарони мо беҳтар буданд. хуб ба ҳар нав ҳайати ҷавонон аст ва мо умед дорем ки бо омадани бозигарони дастаи Истиқлол футболбозони мо боз ҳам беҳтар бозӣ мекунанд ва барои баромадан ба бозиҳои ҷоми Осиё 2027 ки дар Арабистони Саудӣ мегузарад тайёрӣ пухта хоҳанд дид. дар дақиқаи 15 як зарбаи кунҷие ки инҷо аз ҷониби футболбозони дастаи Лубнон зада шуд, бо зарбаи Ҷиҳод Аюб бо зарбаи сар ҳисобро боз кард ва дарвозабони мо Далерҷон Баротов ин тӯбро дошта гирифта натавонист. дар ин росто хати дифои даста ҳам хеле ба иштибоҳҳои зиёд роҳ дод. дигар бозӣ баробар буд ва акнун дастаи мунтахаби Тоҷикистон танҳо барои ҷои сеюм мубориза хоҳад бурд. аз дастаи мунтахаб бармегардем ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ ва инҷо дастаи Истиқлол тавре гуфтем машқҳои худро ба анҷом медиҳад. дастаи Истиқлоли Душанбе имсол дар лиги чемпионҳои Осиё 2 ки дар он ҷо дар гурӯҳи эс бо дастаҳои Шарҷа, Сипоҳон ва ҳамчунин Алваҳдоти Урдун бозӣ мекунад, маҳз вохӯрии нахустини худро дар ҳамин ҷо мегузаронад. рӯзи 17 сентябр мо дар ҳамин майдон шоҳиди бозии Истиқлоли Душанбе ва дастаи Шарҷаи Аморот мешавем. биёед ба ин варзишгоҳ ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ки Истиқлол ба ин бозиҳо чӣ гуна омода мешавад. Истиқлоли Душанбе баъди 14 даври чемпионати Тоҷикистон бе ягон бохт дар ҳама вохӯриҳо пирӯзӣ ба даст оварда ба дарвозаи ҳарифон 44 гол задааст ва ҳамагӣ 5 тӯб аз дарвозааш берун овардааст. ин натиҷаи 100% беҳтарин барои чемпиони бисёркаратаи Тоҷикистон мебошад. унвони чемпиониро дар Тоҷикистон ба даст овардан дигар асту дар лигаи чемпионҳои Осиё ҳунарнамоӣ кардан чизи дигар. дар ин рӯзе ки мо ба дидори дастаи Истиқлол омадем, сармураббии даста Никола Лазаревич ҳузур надошт. маълум гардид ки чанде пештар ӯ гирифтори беморӣ шудаасту ҳоло табобат мегирад ва ба ватан баргаштааст. ёвари ӯ Предрак Пешич кори ӯро идома дода дастаи Истиқлоли Душанберо машқ медиҳад. Никола ба даста меояд ё не, ҳамин қадар гуфта метавонем ки аз омаданаш наомаданаш мӯътамадтар аст, яъне бар намегардад. ва ҳамин Предрак Пешич бо Истиқлол дар лиги чемпионҳои 2 Осиё ширкат меварзад. ин қарорро роҳбарияти дастаи Истиқлол метавонад дигар кунад. агар навгоние ворид шуд, ҳатман ба шумо хабар хоҳем дод. У нас все хорошо сейчас, но надо двигаемся как надо. Мы готовимся, это первую игру за Худжанде, это наша генеральная игра против Шарджа, но это у нас все хорошо сейчас будет. Первую игру закончим с Худжан, потом готовимся за Шарджу. Это все ребята тренировки, осим Камолова, кто сделал операцию. Но надамся, и он это быстрее будет у команды. Главный тренер нету, вам не сложно? Главный тренер нет, у него болезни, потом я меняются его, но это все двигается как надо, все будет все хорошо, и надеемся, да будем эту игру против Худжанда выиграем, а потом следующую игру готовим. Истиқлол аслан ба мавсими имсолии футбол хеле тез бо назардошти он ки дар бозиҳои лиги чемпионҳои Осиё 2 ширкат меварзад, ҳам дар дохилу ҳам дар хориҷи мамлакат
ҷамъомади омӯзишию тамрини худро баргузор кард. сараввал ба ҷои сармураббии Игор Черевченко Никола Лазаревич ба ҳайси сармураббӣ эълон гардид. даҳҳо футболбозони намоёну ботаҷрибаро мураббиёни Истиқлол аз хориҷи кишвар аз назар гузарониданд ва онҳоро даъват карданд ба Истиқлол. баробари оғоз шудани чемпионати Тоҷикистон мо дар ҳайати даста футболбозони навро дарёфтем. Славко Лукич аз Сербия, Алексей Ларин аз Украина, Мурило Соуза аз Бразилия, Кейта Сузуки аз Ҷопон, Блесинг Элеке аз Нигерия ки дар чемпионати мамлакат бо 6 голи задаш ба қатори нишонзандаҳои беҳтарин шомил шуд. Инчунин легионерҳои дигар чун Иван Новоселец аз Хорватия, Денис Беганович аз Босния ва Ҳерцеговина дар ҳайати Истиқлол ҳузур доштанд. баъди анҷоми марҳалаи якуми чемпионати Тоҷикистон Истиқлол эълон кард ки Никола Стошич аз Прва Искра Баричи Сербия, муҳофизатгар Дарко Илиевский аз Шкупи Мақдуния, муҳофизатгар Метью Ҷорҷ Миллар аз Макартури Австралия, ними ҳимоятгар Руслан Хайлоев аз Тюмени Россия, ҳамлагар Франческо Маржиота аз Боташани Румыния, ҳамлагар Димитар Митков аз Локомотиви Софияи Булғористон ба ҳайати даста пайвастанд ва аз даста Рустам Ятимов ба Ростови Россия, муҳофизатгар Алиҷон Кароматуллозода ба ҳосилот, ним ҳимоятгар Кабир Салимшоев, муҳофизатгарон Иван Новоселец ва Славко Лукич, ним ҳимоятгар Денис Беганович ва ҳамлагар Элеке Блесинг аз даста рафтаанд. Много игроков уходили из Истиқлола, а пришли еще новые. Они не устраивали вас? Нет, нет, не устраивали се. У нас это принципи в нашей игре. Мы смотрим нашу игру, нашу команду, как надо да двигаем се. Это принципи, это упражнение у нас, это принципи. Это уважаем всю команду. Это как чемпионат Таджикистана, это все команды, но нам надо да смотрим нас, да будем все лучше из игры в игру. Новые игроки, как они себя проявляют? Нормально, они готовы? Готовы. Сейчас можем сказать, да, это готовы. Как приходили, у них было чуть-чуть, но спокойно. Но сейчас хорошие, сейчас двигались, сейчас это у них подготовка хорошая, и это надеемся, да, на игру будет все хорошо. дастаи Истиқлоли Душанбе, тавре гуфтем, дар бозии аввалаш бо дастаи аз Шарҷаи Амороти Муттаҳидаи Араб дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе 17 сентябр қуба меозмӯяд. дар ин гурӯҳ ҳамчунин сипоҳони Эрон аз қудратмандтарин даста ба ҳисоб меравад. Алваҳдоти Урдун бори аввал дар Лиги Чемпионҳои Осиё бозӣ хоҳад кард. таби футболбозон болида аст. Истиқлоли Душанбе дар аввалин ширкаташ ҳамаро дар ҳайрат гузошта буду Ал-Ҳилоли Арабистони Саудиро шикаст дод. аз гурӯҳ аз ҷои аввала бозиҳои ҳасӣ баромад. эҳсони панҷшанбе боварӣ дорад ки боз Истиқлол ҳамаро дар Осиё дар тааҷҷуб хоҳад гузошт ва ба даври плей-офф рохат мегирад. бале, мо тайёрӣ дида истодаем. Чунон ки маълум аст, як бозии дигар чемпионати Тоҷикистон бо дастаи Хуҷанд бозӣ дорем ва баъдан ҳамаи тайёриҳомон ба Лигаи Қаҳрамони Осиё мебошад ва чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, гурӯҳи мо яке аз гурӯҳи сахттарин ба фикри шахсии ман мебошад. Сепаҳон, Шарҷа хеле тимҳои бақувват ҳастанд ва мо аз худамон хеле боварии хуб дорем ва дар ин майдон ки мо мухлисонамон яке аз мухлисони беҳтарин дар ҷаҳон мебошанд ва ҳамаи онҳоро аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи мухлисонро ба варзишгоҳи марказӣ даъват мекунем ки то ки омада дастаи Истиқлолро дастгирӣ кунанд. ташаккури зиёд. шумо дар бораи дастаҳои Шарҷа ва Сипоҳон гуфтед. хуб, Ваҳдот аз Урдун аст, бори аввал дар Лиги Чемпионҳо бозӣ мекунад. метавонад Истиқлол аз ин гурӯҳ боло равад? бале, мо ки ҳадафи мо ин аз гурӯҳ баромадан аст ва фикр мекунам ки бо ҳар ин тимҳо бозӣ карда мешавад ва тими Сепаҳон, тими Шарҷа, Алваҳдаи Ёрдан, фикр мекунам ки бо ҳамаи тимҳо мо як бозии хуб хоҳем нишон дод. хуб, Новоселец, боз Беганович, боз
эле ки чанд бозигари дигаре буд дар Истиқлол ки бо шумо хеле хуб ҳунарнамоӣ ҳам доштанд, аммо имрӯз аз даста рафтанд ва футболбозони нав омаданд. Ин футболбозони нав беҳтаранд? бале бозингарое ки рафтанд Новоселец, Беганович, онҳо низ хуб буданд, эле ки аммо боз футболбозони нав ба даста пайваст шуданд. Инҳо футболбозони хуб мебошанд ва мо як тим ҳастем. чӣ гунае ки бошанд набошанд, як даста ҳастем ва ҳаракат мекунем ки як тими хуб дар Лигаи Қаҳрамонҳо бошем. барои омӯхтани дастаҳо ситоди мураббиён корҳои зиёдеро ба анҷом мерасонанд. ҳарифи нахустини дастаи Истиқлол Шарҷи Амурот чемпиони шашкаратаи ин мамлакат ба ҳисоб меравад. ҷоми президентро 10 маротиба ба даст оварда, соли 2004 танҳо як маротиба дар Лиги чемпионҳои Осиё то ба марҳилаи чорякниҳоӣ расидааст. дар ҳайати Шарҷа футболбозон аз Бразилия, Испания, Хорватия, Тунис ва Кореяи Ҷанубӣ ҳунарнамоӣ доранд. ҳоло баъди ду даври Лигаи бартари Амурот, Шарҷа бо ду пирӯзӣ баъди Ан-Наср дар ҷои дуввум ҷойгир шудааст. аз Шарҷа бар Алваҳдаи Дубай бо натиҷаи 3-2 ва Дибал Ҳусун дар сафар 4-1 ғалаба кард. Кайо Лукас Фернандеси бразилиягӣ нишонзани беҳтарини ин даста мебошад. Да, я желаю да скажу поводом целой Лиги Чемпионата. Там нет это плохая команда. Это все команды там хорошие, но надо да готовите се за сваку команду особено. Свака команда у них разница, но это нам надо да хорошим с первую игру, как будет, потом следующий суперник. дар гурӯҳи тими сипоҳони Эрон чун гуфтем пурзӯртарин ба ҳисоб меравад. чемпиони шашкаратаи Эрон аст ва охирин пирӯзиаш ба мавсими солҳои 2013-2014 рост меояд. дар ин даста собиқ бозигари Исхои Душанбе Ваҳдат Ҳанонов низ бозӣ мекунад. ҳамчунин аз Фаронса Стивен Зонзи, Дриан Дабо аз Буркина-Фасо, Абубакар Камара аз Мавритания ба ҳайати ин даста шомиланд. соли 2007 дар Лиги чемпионҳои Осиё дуввум шудааст. дастаи Алваҳдоти Урдун ба гирифтани унвони чемпионии ин кишвар 17 маротиба даст ёфтааст. соҳиби ҷом 12 бор асту суперҷом 15 маротиба. дар сатҳи Осиё дар мусобиқаи ҷоми ҷомдорони Осиё солҳои 2006, 2007 ва 2011 то ба марҳилаи нимниҳоӣ расидааст. Алексей Ларри шод аст ки аз нав ба дастаи Истиқлол даъват шуд ва ба ин даста баргашт. ӯ аз Истиқлоли Душанбе ба Пахтакори Тошканд гузашту сипас ба Нефтчии Ӯзбекистон ва пас аз он аз нав ба Истиқлол омад. Ларин зодаи Днепропетровски Украина аст. омода буд ки шаҳрвандии Тоҷикистонро қабул карда дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ кунад, аммо баъдан ин мавзӯъ кӯҳна шуд ва дар ин бора дигар сухане намегӯянд. дар ҳайати Истиқлол аз соли 2019 то 2021 бозӣ карда 58 вохӯрӣ анҷом додааст. чемпиони секретари Тоҷикистон мебошад. дар ҳайати Пахтакори Тошканд 8 бозӣ гузаронида ба Нефтчӣ омад ва бо Левченко ҳам як мавсим ҳамкорӣ дошт. Как и 5 лет назад, я вам скажу, особо ничего не поменялось вроде бы, но все те же родные и знакомые лица, но есть некоторые изменения, только в лучшую сторону, так что поменялось. В Лиге чемпионов Азии всегда были самым лучшим игроком, защитником. В этом году уже Истиқлол играет в Лиге чемпионов Африка 2. Соперники вы знаете? Да, отличная группа попалась, интересные матчи будут, и календарь расписания матчей тоже отличный, так что я ожидаю только положительных результатов. Но нельзя недооценивать, конечно же. Я думаю, все команды, которые выступают в этом чемпионате, в этом турнире, достойного уровня, но в нашей группе я выделяю Сипахан, потому что я и 2 года назад играл против них, это была хорошая команда, и там некоторые матчи наблюдал, некоторые результаты тоже наблюдал, так что я думаю, на них нужно обратить внимание. Но, как и на все, нельзя кого-то оценивать выше, кого-то ниже, и выходим на игру с каждым на одном уровне. Сможем выйти с группы? Я думаю, да, сделаем все возможное. Только я могу только это пообещать, что мы выложимся на 100%, выйдем, не выйдем, это я верю только в лучшее. Так что
Болельщики вас ждут и придут. Вот 17 сентября уже начинается, и мы здесь принимаем команду. Как вы? Я уверен, что много придут и будут поддерживать. Это традиция такая, что на каждый матч Лиги Чемпионов из Стеклола приходит весь стадион. Так что будем рады всех видеть и будем бороться до конца. Кейта Сузуки ҳимоятгари канори чап мебошад. Шартномааш аз моҳи марти соли 2024 то анҷоми мавсим баста шудааст. яъне як соли расо. солҳои 2020-21 дар ҳайати дастаи Падгорикаи Черногория ҳунарнамоӣ карда 78 вохӯрӣ гузаронид. 2 тӯб ҳам ба самар расонидааст. солҳои 2022-23 ба клуби Диегу Кореяи Ҷанубӣ гузариш анҷом дод ва давоми 2 сол дар 53 вохӯриаш иштирок намуд. он ҷо ҳам 2 гол ба самар расонид. ва ҳоло дар истиқлоли душанбе аст ки дар 5 бозӣ он ширкат намуд, 1 тӯбро ба ҳадаф расонид. ин бозингар 26 сола аст ва дар сурати бо муваффақият бозӣ кардани Истиқлол дар Лиги Чемпионҳои Осиё 2 шартномаашро ба дарозо хоҳад бурд. бозигари дигаре ки ба шумо онро ошно хоҳем кард, ин нимҳимоятгар Мурило Соуза аст. ӯ дар хатти миёна бозӣ мекунад. ба футбол аз дастаи Крузейрои Бразилия шурӯъ карда ба Спортинги Португалия гузашту боз ба Бразилия баргашт ва ниҳоят ба Осиё рӯй оварда дар клуби футболи Арабистони Саудӣ Ҳетен гузашт ва баъдан ба клуби Лвови Украина пайваст ва то замоне ки ба Истиқлол гузашт дар дастаи Ан-Нури Арабистони Саудӣ ҳунарнамоӣ мекард. дар чемпионати Тоҷикистон дар аксари бозиҳои Истиқлол ба майдон омадааст ва 28 сола мебошад. агар футболбозони тоҷик ба чемпионати Булғористон мераванд, аз он ҷониб низ ба Тоҷикистон футболбозон меоянд. Димитар Митков яке аз онҳо мебошад. Димитар 24 сол дорад ва дар клубҳои Лудогорец, ССКА 1948, Локомотив София ҳунарнамоӣ карда ба дастаи Рубини Қазон гузашт ва дар ҳайати он 11 вохӯрӣ анҷом дод. дар ҳайати мунтахаби 21-солаҳои Булғористон иштирок намудааст. ҳоло дар ҳайати Истиқлол дар майдон дар муқобили Вахш ба ҷои Мурило де Соуза дар дақиқаи 65 ба майдон омад ва дар вохӯрии дуввум дар муқобили Истаравшан то дақиқаи 63 дар майдон буду ӯро Манучер Ҷалилов иваз намуд. Димитар дар бозӣ бо Кӯктош аввалин голашро дар чемпионати Тоҷикистон ба самар расонид. Франческо Марҷиоти итолиёвӣ ки 31 сол дорад, дар таҷрибаи бозиаш клубҳои машҳурро дидааст. солҳои 2012-2018 дар ҳайати ҷавони Ювентус, Реал Висенза, Лаузана Спорт, Лузем, Киево, Мелбурн Виктори, Латина Поточани бозӣ кардааст. бозингари хатти ҳамла аст. дар ҳайати дастаи мунтахаби 19-солаҳои Италия 1 гол ҳам задааст. дар 2 вохӯрие ки дар ҳайати Истиқлол иштирок кард, 1 гол задааст. аммо дар бозии 4-1 ҷоми Тоҷикистон дар муқобили Эсхата хет-трик анҷом дод. охирин бозингаре ки ҳоло дар борааш хоҳем гуфт, ин Метью Миллери австралиягӣ мебошад. Метью 28 сола буда дар ҳайати дастаҳои Австралия бозӣ кардааст. бозингари хатти муҳофизати тарафи рост. тимҳои Дайндонг Тундер, Мелбурн Сити, Сентрал Кост Маринец, Ньюкасл Ҷетс ва ниҳоят Макартур аз ҳунарнамоии ин футболбоз баҳра бурданд. ҳунарро маҳорати олии ҳамаи легионерҳоро мо дар бозиҳои Лиги Чемпионҳои Осиё 2 хоҳем дид. барои мураббии даста Предрак Пешич бозии Истиқлол хуҷанд ки 7 сентябр дар варзишгоҳи марказӣ баргузор мегардад ва соати 17:50 шурӯъ мешавад, яке аз бозиҳои асосие ҳаст ки ҳайати ниҳоиро барои Лиги Чемпионҳои Осиё муайян мекунад. У нас вся информация. У нас вся информация о каждым соперником. Своя информация у нас, мы знаем все, но это надо первую игру да закончим Худжанд, потом это готовимся за Шарджу и так как следующий соперник. Но все информация у нас, поводом игроки, поводом команды соперника, все информация у нас. Желаем вам успехов. Спасибо тоже все. биёндагони гиромӣ, ин барномае буд ки мо мехостем ба таваҷҷӯҳи шумо пешкаш кунем. албатта истиқлоли душанбе боварӣ дорем ки дар ҳамон солҳое ки ба Лиги Чемпионҳои Осиё баромаду як бозии муҷаллое нишон дод ва дар Осиё сенсатсия, як фоҷиа оварду Ал-Ҳилолро мағлуб намуд, метавонад имсол ҳам бо бозии зебояш хотири мову шуморо боз ҳам
شاد گرداند و ما توانیم گوییم که چمپیون تاجیکستان استقلال در حقیقت دسته هست که برای آن فتح همه دسته ها ممکن. با همین امید و آرزوها برنامه امروزی خود را جمع بست میکنیم. باقی صحتمند و پیروز باشید و حتما روز 7 سپتامبر با این ورزشگاه که استقلال دستگیری نماییم.